ассалому алайкум дӯстони азиз. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дар ноҳияи Рӯдакӣ ҷойгир аст, назди мактаби Пушкина ва бозори Давлати Зафар. Дар инҷо худи мактаби Пушкина, болотар бозори Давлати Зафар ва рост роҳ ба сӯи мости 46 микрорайони шаҳри Душанбе. Аз ин тараф бошад маркази ноҳияи Рӯдакӣ. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дар мана ҳамин бинои навастройка ҷойгир мебошад. Бино аз 12 ошшона иборат аст. Хонаи фурӯшимон дар 7 ошшона ҷойгир аст. 4 та треза дорад дӯстони азиз. Марҳамат. 1 2 3 4. Мана ҳамин трезао. Бисёри баъд гап мезанем, рафтем. дӯстони азиз, ин боғчаи кӯдаконаи назди бино мебошад ва худи бино ворид мешавем. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ сехонагаи пурра мебошад бо масоҳати 76 метри квадратӣ дар 7 ошшонаи бинои навастройка. Худи бино аз 12 ошшона иборат мебошад дӯстони азиз. бениҳоят як бинои зебову замонавӣ ҳаст. таъмираш худатон дидед, бениҳоят як таъмири зебо дорад. гап мезанем оиди хона. Ин хона ду варианти харид дорад дӯстони гиромӣ. Якум варианти харид, ин харидан дар ҳамин ҳолати ҳозира, яъне дар ҳолате ки хона пад абой тайёр аст дӯстони азиз ва ҳоҷатхонаву ҳамомаш тёпли пол дорад. Дар ҳамин ҳолат ҳозир метавонед ин хонаро харидорӣ карда дӯстони гиромӣ. ё ин ки дуюм вариант аст, соҳиби хона ин хонаро ба пуррагӣ пад ключ бо як таъмири зебову замонавӣ тайёр карда ба харидор меспорад дӯстони азиз. ҳар як хона як таъмири аҷоиботи худашро пайдо мекунад дӯстони гиромӣ. Дар ин ҷо прихожая мешавад, шкафи прихожая, 4 та кондитсионер мешавад, кондитсионери грил 12 куба, кухни гарнитур мешавад ва ҳамаи хона тёпли пол мешавад дӯстони гиромӣ. Яъне як таъмири зебову замонавӣ. Албатта ки ҳама ламинат, даро, освещение ҳамаш беҳтарин, ҳамаш бо сифатҳои баланд, ҳамаш чизҳои беҳтарину қиматро харида таъмир мекунад дӯстони гиромӣ. ҳамин ду варианти хариди ин хона ҳаст дӯстони азиз. ҳозир якта ба якта ҳуҷраҳоро пешкаш шумо мекунем ва дар охир нархи ҳар ду ҳамин вариантро ба шумо мегӯем дӯстони азиз. Марҳамат, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо дару навгоҳи хона, прихожа, роҳрав аст. якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра ошхона ва дар ин ҷо бошад ҳоҷатхонаву ҳамон. ҳоҷатхонаву ҳамон алоҳида. аз якум ҳуҷраи истиқоматӣ шурӯъ мекунем. якум ҳуҷра дӯстони азиз, девораи хона ҳамашон утеплит карда шудаанд дӯстони гиромӣ. ҳамаи трубои кондитсионер ҳамаш аллакай гузарондагӣ. трезои хона тарафи рӯи карда дӯстони азиз. аз ин тараф маркази ноҳияи Рӯдакӣ, дар ин ҷо мактаби Пушкина ва аз ин тараф бошад бозори Давлати Зафар ва роҳ ба сӯи шаҳри Душанбе. дар ин ҷо ҳоҷатхона. хотиррасон мекунем ки дар дохили поли ҳоҷатхонаву ҳамом аллакай тёпли пол аст. дар ин ҷо бошад ҳамом. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. ва ин бошад охирон, яъне сеюм ҳуҷра. хона чӣ хеле ки дидед, се хонагаи пурра мебошад дӯстони азиз. проекташам бениҳоят як проекти хуб аст, барои оилаи калон беҳтарин вариант аст. ва ин бошад ошхона дӯстони азиз. ҳар се трезаи хона тарафи рӯи калонро нигоҳ мекунад. трезаи ошхона бошад тарафи боғчаи кӯдаконаро ва рӯи калонро нигоҳ мекунад, яъне тарафи бари бинона. ва ин ҷо теғзона ҷои кондитсионер. акнун гап мезанем оиди нарх дӯстони азиз. нархи хона дар ҳолати якум вариант, дар ҳолате ки ҳозир худи ҳозир хонаро мехаред бе ягон таъмири иловагӣ 690 000 сомонӣ мебошад дӯстони азиз, ки ин нарх боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд, аз номи канали Дом TJ занг зада пурсон шавед.
ва дуюм варианти харидани ин хона дӯстони азиз дар ҳолате ки хона ба пурраги падключ бо таъмири беҳтарин бо шароитҳои беҳтарин таъмир карда супорида мешавад. Дар ин ҳолат нархаш 100 000 сомонӣ қиматтар мешавад, яъне 690 небу 790 000 сомонӣ. ҳар ду вариант нархҳо арзонтар мешаванд дӯстони азиз барои харидорҳои аниқ. Барои ҳамин марҳамат замзанед пурсон шавед дӯстони гиромӣ. Агар мисол худатон вақт надошта бошед барои таъмир кардани хона, метавонед ба боварӣ ба соҳиби ҳамин хона муроҷиат кунед, супоред хонаро дӯстони азиз, беҳтарин таъмир карда ба шумо меспоранд дӯстони азиз. Барои ҳамин марҳамат вариантҳои хуб аст. Абои 690 000 сомонӣ, падключ 790 000 сомонӣ. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. хотир аз сон мекунем ки канали Дом Тиҷей дар нархгузории хона умуман хуш нест. Аз мо танҳо реклама. Барои реклама ба рақамои 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ки Telegram муроҷиат кунед. То боздид, барори кор, худо нигаҳбон.